ана бародарои азиз, дунё ҳама реклама, мо ҳам 1 минута реклама мекунем. Мо ба кулли мардуми ғариб ширкати Муҳиддина тавсия метавонам барои гузаштани граница. ина рақамашон мармат занг бизанен, шуморо аввалаш худо хиш худо соқqa саломат бурда граница меёрад. ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. меред тамошо. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавонам грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дабардро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва дастафка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред.